салом алайкум ҳама подписчикои канали Maverick Official. имрӯз як хабара гуфтаним ба қарибӣ як треки дига мебурояд ба номи давом додам бигӣ. метавонед ҳамин канали худам дастрас кунед. бози камтаракша мехонем, оценитш кунед, дар комментария нависед фикротона. минусша чиша маъқултон нестай, дар комментария бинависед, сарш мекунем. репакои пури дард мамони ғам хӯрдан бигитӣ, ай бери ханда, ай ғамдор, ай дурун сӯхтан бигитӣ, давом додан бигитӣ. ишқи ма барқас корита, рӯзе каро ход мекунӣ, мезанам ба тус бита, наё дига пеши ма бетуам, ма хушбахтим сиё, ишқмон тамом мавери, сарсон хушбахтим ба оқа коре ки кардӣ да ҳаққи ма бахшидиму, то иқа рӯзам месӯзонди, қоилча сӯзондимут ба иқа репе ки хондум, абор да фикрит назадим, ай чо мезанам да назари ту, мая пастутвар бля, ма ба ақл будам, ту да додам вила, бо мега дизлайкш монин, мавери сангила, назари ту сунима, мега бира заданги ту, тия алтори мега, моили банги ту, ранги ту, ма ҷавоб натумар, я занги смс да ба алтори накунуму, қағамои додагӣ да мая ҳаёт задаги пиён, да таи хонатум интизорум, кай ҷони ман нигоҳ мекунад тарафум, не ки ҳаму барпаскорӣ, ҳаму феъли пешина намонай кори бадаш, мон давом додан бигира, ҳар дофиюра дидан дар навид ки фикрота, бихон ту дабораш ки шояд ҳис кунад дардота, ман мехонам дабораш, то чанде барнагардам, ма иҷа миндал низанам, ту уҷа биханчуда, давом додан мегирӣ, маам хондан бигирам, ё ки монда шидаи биё, ма даволиём, то ҳозирам мехомад ба оқа бевафоӣ, ёд ишқи ту қомат ма шикаст ки ба кадам меҷод, давом додан мегирӣ, маам хондан бигирам, ё ки монда шидаи биё, ма даволиём, то ҳозирам мехомад ба оқа бевафоӣ, ёд ишқи ту қомат ма шикаст ки ба кадам меҷод, чандтаҳо бади ту омад, леки нагирифт ҷота, тоқатуи да дилам, ай дилам намерай чота. хай карочи инам хеле ҳамаша намехонем, барое ки ин интересный мешавад. фикротона комментарияда бинависед, ҳатман ба қарибӣ дар ҳамин канал ждат кунед, мебурояд, ба фикрам ки маъқултон мешавад. майли хай бародарои ма, то видеои дигара интизор шем. бародарои ма, шумо як хоҳиши дига дорум, ҳамин канале ки дар комментария закрепит кардагӣ мешавад, медир омаден ҳаморо дастгирӣ мекарден, ман шумо 1000 маротиба миннатдор. бидорен тамошо кунед, ба фикрам маъқултон мешавад. раҳмат барои тамошо, зинда бошед.